ассалому алайкум духтаро, сӯзе нағзен саломати хубай иҷияда ма шумора як интернет магазин ка тишинос мекунам. Аз хона савдо мекунан, инстаграм дам страничка доран, марамат нигоҳ кунен, ҳам қабурои хушрӯ бисёр доран. Ира бинен духтаро, як гала чӣ дора диден? Ин намедонам 7 дора 8 намихел ва яко дора пижама, ина чашбандакш ҳастай, сеткачашу ина брукош ҳастай. Хулас ҳамаи чӣ дора ду расветка. Ино 180 сомонӣ будан, ҳозир акция шидай, нархш 150 сомон шудагай. Инчунин иҷада бо двойкаҳо ҳастай, тройкаҳо ҳастай, пижамаҳои фасон бисёр доранд. Марамат бинависен шуна, бо суратора мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен, дарав доставкатон мекунанд. Баъд як чиз дигар духтарако, касоне ки рафта айпеш диданиян ё тарафи 33 микрорайондаян, ина бирен айпеш тамошо кунен борошона. Дар навор ҳамаю борое ки иё доранд дар навор нестай, бор беҳад бисёр доранд. Марамат хоҳишмандо нависен, бо катихчонам суҳбат шавен. Баъд ин хеле пончаҳои фасон овардагиянд духтаро. Дар бораи нарх навош бо метавонен ҳамроҳи хучонам суҳбат шавен. Нигоҳ кунен чанд та расветка дора, бо 2 сӯзанак доштай диден, 2 булавки хушрӯ доштай катиш, пончаакҳои хушрӯ, инаи сафедшам бинен аҷоиботай. Нархошон қимат нест, бовар кунен, нархошон арзонай. Инаи моделшам аҷоиб фасонак. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Як бора мехоҳарда бинависен, бо ҳамроҳи хучон ҳамсуҳбат шавен. Анаи ба хушрӯ, материалш аҷоиб, хеле кашмир боринай, мулоима, ғавсак. Нигоҳ кунен, аз ду тараф гул дора, қафошам гул дора. И барои ина мисол маълимаҳо, барои коргарое ки мисол дастол мешинанд, хушрӯайда мепӯшӣ, гармак мешини, мисол удобнияк. Хулас беҳтарин вариант. Аз инам чанаму доранд, бинависен, суратошам мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Баъд духтаро, анаи намуд ва яко омадагай барои харобшавӣ оригиналош. Марамат бинависен шуна. Ира мефаҳмонанд ки чанд сумай чӣ хелай. Ина диден тоза оригинал якум сортуш. Ҳам обтовӣ, ҳам дона, чизе дар кораитона падзакасам қабул мекунанд. Ина марҳамат, бо катихчон гап занед, бо шумо да я намуд борои хушрӯ доранд, суратошам мепартоянд. Биненда ҳам нархошона арзонай, ҳам интихобш хеле зурай, беҳад фасонак. Ина халатҳои кӯдаконара бинен, беҳад фасон. Иёям ҳамаш нархҳои дастраскати ҳам духтаронаш ҳастай, ҳам писаронаш. То 4 солара размер ҳастай. Мулоимаки хушрӯча нигоҳ кунен, туффаям баран ягонҷо фасонакай то 4 солара размер дора. Дар бораи дигар намудош боша, бо метавонен хучона пурсен. Ира бинен охӯи чӣ хел фасонай. Хулас борошон бисёрай духтаро, ак навор да ҳар як тиша нишон дода намешава. Шумо нависен, суратошам мепартоянд, ба ҳазур интихоб кунен. Ба ин хеле баночкаҳо доранд, ҳар хел органайзерҳо доранд духтаро. Иноям бо нархҳои дастрас. Нависта маълумоти бештар аз хучон пайдо кунен.